салом алайкум. Оиди аз Турсия заказ кардан гап мезанам. барои курс шумо метавонед ки ба WhatsApp мо нависед. мо ба шумо кафолати 100% дода то заказатон ба дастон расидана дастгирӣ мекунем. нархи Турсия аз Хитой арзонтар аст. метавонед ҳатто доставкаш арзонтар аст. молҳои ба сифат дорад. шумо метавонед ба буварӣ заказ кунед. шахсоне ки курси моро мегиранд, пастафши дорем аз Дубай, дорем аз Узбекистон. ба шумо тӯҳфа медиҳем. дар он ҳолат шумо метавонед аз Дубай ҳам заказ кунед, аз Узбекистон заказ кунед ва метавонед бизнеси худро кушода коратонро пеш баред ё барои худ заказ кунед. ҳатман нависед, мо шуморо интизорем. видеои дигари моро интизор шавед. барномаҳое ҳастанд ки мо метавонем ки ҳама молҳои брендиро заказ кунем бо нархи арзон ва бо сифати хуб. видеоро то охир тамошо кунед, мефаҳмед ки чӣ кор кунед.